Ну, бабахшуд десен Семья Амакаса, ассалому алейкум. Падар модар созай дастенё ҳама вишияй. Чӣ гуфтанем? Я 3 рӯз набудем дасторис барои ки нав исомадем хона пунара аниқ кадесабдем либосомона чизомона ҷобаҷо кадесабдем аём ҷиҳат бисёриётон як дета 33,000 одам вибр кардагия ки мо Тоҷикистон рафтагем неки афсус мо Узбекистон даем иҷа хонаи адишиносиёзи хай хона пунара нишон метам ҳамоқатем чӣ гуфтанем ай кадом ҷиҳат мо так сразу паридем Узбекистон омадем ай у ҷиҳат яке касе ки ай аввал мана подписатсия кардагиай 50,000 подписчик доштум ку у сайт 100,000 ки взлом кардан у не пас ама то 50,000 подписчик омадаги будам ҳамҷа проблема шидаги буд якда блогери тоҷики хумон тоҷикои хумон подключит кардаги будан омадан мара доля бастидан просто так подстава кардан бигем ташне ман ягон кори безеб кардаги набудам ягон кори ғайриқонунӣ ягон кори бигем нашоти хеле ҳаётиам просто зиндаги лични мара гирифтан ҳамоқати доля бастан 5 миллион рубл зиёд буд карочи гузашт рафт и чиза мо ришад кардем аллоҳ қувватшон бата ва аллоҳ ягон штабадӣ надорум пешравишона мехоҳам чистай таҳти дили муфтистам барои ки мада пасти ба ё либо лезит кунам увода мада ягон чи агар неметонистам ягон чи мада плюс надора ва худо ман медонам ки мада плюс намеёрам чиз наоборот ман худам химая твар мекунам бахшида наметонам бад хидмат тем более аллоҳ мегем чӣ гуфтанем бо фаҳмидем ки ами кора бо каданиян яда блогери тоҷики хумон бо тоҷикои хумонам хеле подключит карда мара бигем ваёда сиёҳ кадестан сиёҳ кардан ки тари кадестай агане ягон гап чап нестай бо доля вастанӣ будан аям ҷиҳат мо ис омадем бигем ай тарс нестай ба худо ай тарс нестай ҳамин чиза ман любой хел ишад мекардам любой хел просто уженами ҷамъ да омад сер шидам барои чӣ барои ки тоҷики худам лезитим кадестай ямеши дига гап буд уже қарм кард бигем хеле зурм омадестай ки ма чико кардам бигем ҳамватани хучона ки дар як замин таваллуд шидагиай ягон каса на ба дир расондестам на бигем як каса пас мезанам дар видеом либо ягон каса чӣ намекунам на ғайриқонунӣ кор мекунам просто омада ай ма пул кандесабдан ҳамун десе камерае ки ма харидагиам ҳамуро ма ҳамиқа сол пул ҷамъ карда меҳнат карда ҳамин чиза харидам ки штобо бо дайлши ҳамин корбори ман пеш бирава ҳар кас ҳамин чиза барои чӣ мекуна барои ки падар модарша нигаҳбон боша оилаша бигем бихрона нигоҳ куна ҳар як шехбачаам ғарибӣ сусу барои ҳамин ха мерава ма вақт шуда мегӯям ки дига кор набуд охи ин кор қати ма чат кардесам ин кор ма ин қати осонтар аймада ҳамин чиза ай дастам меояд ҳамин қа халқ маро важат кардестай ранги ака медонанд ранги додар медонанд ба худо мардакои калон астай занакои калон астай ки ранги бачашон медонанд мара кори бад накардесам изаетава агар ман ягон кори бад мекардам ҳамун одами калонсоли баақланд мегуфтанд безабраи корота парто любой кора кардагим адам Москва любой корша кардагим пасташи воршики бигем грушики ба худо любой шакадам не ки ҳамин чиза дасти ма омадесай ихе ма дидам состарай ҳамин кора кардесам баъд як чиз дига ина мегӯям ки ту мисол тоҷикора баи хеле баи чиста тоҷика пеш намери ба аллоҳ мегум қирғиз ҳамин ҷо омадагим даже узбекай ба худо ҳурматам мекуна инам хеле салом мекуна да даста не ки як ма ба у маъни нафтесам ки мисол ҳурмат мекунам нафтесам ҳурмат мекунанд ҳамин чиз значит я чизе будай ки ҳурматат мекунанд мегӯям ки спорт нем хеле спорт кати охи ҳамаи мо аки спортсмен шида наметонем ку спорт кати што бо ҳамаи чӣ кунем чӣ ба агане мисол ина Гусейн Гасанов Литвин ин чизоро мебинен ба я ҳавас ба я орзу қатишон салмон мекунен сурат мегирен аммо наметонем ҳамин чиза када мо мегӯм амро Россия дар Қирғизай мегуфт ки ма тра мешиносам ма та подписатсия кардаги мегӯм чихе мефаҳмӣ мегӯям ки мисол яда тоҷик дар барша ҳастай ҳамо мефаҳмондиянша перевод мекардиянша ина нигоҳ кунен даже намефаҳмам ма чӣ кесам ма дар подписатсия кардаги ҳам контенти ма мақулаиша ҳурмати иззат мекунанд короче намедонам чӣ бугум короче ҳамаша яъне ма мекунем ва аллоҳ ягон кас забадӣ надорум аллоҳ қувватонта пешравитона мехоҳам чистай таҳти дил не ки ҳамун блогерое ки ҳамин кора кардесанд ба ҳамун чизи мардаки хатон гап занен ку ва аллоҳ любой тадқати любой хи гап мезанам просто иҷа дига каса подключит кардан дар кор нест гап дори биё ба чизи мардаки худат гап зад ҳама каса ба худо аллоҳ қувватонта пешравитона мехоҳам ягон кас лезитим накуна ку ман ягон зота кор надорам хатон медонем подписчикои ман медонанд ки ман ягон зота то лезитим накуна кор надорам и то лезитим кардаги будам бахшидаги будам шон пешравитона мехоҳам дальше короче тамошо